Ассалому алайкум. Инами худи худат, бародари ҷон, як дона лайка биҷиқ, дар канали мо подписаться кӯ, колокольчик канала гирён кӯ. Ҳар рӯза видеои канали моро метавонӣ аями канал тамошо кунӣ. Ва, бародари ҷон, ногуфта намонад, имрӯз 10 августай ва чӣ хеле ки соата мебинен. Ва, бародарои ҷон, гуфтаниём, ки дар ҳама банкҳои Тоҷикистон курс то ҳол 1000 рубл 164 сомон истодагиа, на боло шудагиа, на поён. Бародарои ҷон, барои ҳамин фикротонро дар комментария бинависен, кадом курса мехоҳем, ки шумо бифаҳмед, яъне курси Бразилия, Франсия, киҷоро мехоҳем курсша бифаҳмед, ё Қирғизистон, ҷое ки ба шумо маъқула, яъне ки мехоҳем бифаҳмед, бинависен дар комментария, ҳатман видео карда мепартом. Ва Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад. Боқӣ сарбаланду обод бошед.